ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабаргузоришҳои тоза мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид ва Савсан Ғаюрзода. раиси парламенти ҷумҳурии Корея Пак Бёнсок 2 апрел дар доираи сафари расмии худ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба паркаи технологияҳои инноватсионии гурӯҳи корхонаҳои Ғаюр дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ташриф оварда аз фаъолияти аввалин корхонаи муштараки Тоҷикистону Корея оид ба истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ шинос гардиданд. гузориши хабарнигорони мо. бояд қайд кард ки парки технологияҳои инноватсионӣ соли 2020 аз ҷониби гурӯҳи корхонаҳои Ғаюр таъсис ёфта дар ҳудуди он 2 корхона истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ ва фурӯзонакҳои диодӣ фаъолият менамояд. раиси парламенти ҷумҳурии Корея аз фаъолияти корхонаи муштарак оид ба истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропиленӣ бо технологияи нав шинос гардид. қайд шуд ки корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ бо ҷалби сармояи ширкати кореягӣ Гая Энерҷи ва гурӯҳи корхонаҳои Ғаюр бунёд гардида зиёда аз 100 номгӯи маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда истеҳсол мегардад. айни замон дар корхона истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ барои роҳҳои мошингарду пиёдагард ва кӯчаҳо, барои ороиши биную иншоот ва равшанкунии дохили хона ба роҳ монда шудааст. фурӯзонакҳои диодии корхонаи муштарак бо технологияҳои навтарин ки имкони зиёда аз 100 000 соат фаъол будани лампаро медиҳад истеҳсол мегарданд. ғайр аз ин фурӯзонакҳои равшаникунандаи роҳҳои мошингарду пиёдагард метавонанд пурра тариқи таҷҳизоти рақамӣ ва барномаҳо аз як марказ идора шуда дар вақтҳои кам гардидани рафтуомади воситаҳои нақлиёт ва пиёдагардҳо харҷи қувваи барқро боз ҳам камтар кунанд. инчунин фурӯзонакҳо барои кор дар шароити боришоту тӯфонҳо пешбинӣ шуданд ки барои шаҳр хеле муносиб мебошад. нишондиҳандаҳои фурӯзонакҳои мазкур барои тезонидани амалигардии лоиҳаи шаҳри ҳушманд мусоидат хоҳад кард. ҷамъият ширкати ватанӣ буда дар рушди ояндаи саноат, ғанӣ гардонидани буҷет бо роҳи пардохти андозҳо, таъмин намудани мутахассисони соҳа бо ҷойҳои корӣ, бозомӯзии мутахассисон ҷиҳати мутобиқ намудани донишҳояшон ба талаботи замона, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда, беҳтар кардани тавозуни гардиши савдои хориҷӣ, инчунин саноатикунонӣ бо суръати кишвар ки ҳадафи 4-уми миллӣ эълон гардидааст ҳиссагузор мегардад. ҳамзамон дар саҳни парки мазкур барои меҳмонон намоишгоҳи маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои Ғаюр ташкил шуда лоиҳаҳои нави сармоягузорӣ ба меҳмонони кореягӣ муаррифӣ гардиданд. идомаи ахбор. ҷавонон бо камоли ифтихор ва нангу номуси ватандорӣ омодаи хизмат ба ватан ҳастанд ва дарк мекунанд ки ҳимояи марзубум қарзи фарзандӣ ва мояи ифтихори ҳар як ҷавонмард мебошад. дар шаҳри Турсунзода ва ноҳияи шаҳри Нав рӯзи даъватшаванда бо баргузор намудани чорабиниҳои тарғиботӣ, ҳарбӣ, ватандӯстӣ ва фарҳангӣ баргузор гардид. гузориши ҳамкоронамон. чорабинии тантанавӣ барои гусели ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар комиссарияти ҳарбии шаҳри Турсунзода баргузор гардид. дар рӯзи аввали даъвати баҳории наваскарон дар ин ҷо ҷавонони бо нангу номуси минтақа бо хоҳиши худ ҳозир гаштанд. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, комиссарияти ҳарбӣ, собиқадорони ҷангу меҳнат ва волидайни даъватшудагон дар ҷамъомади тантанавӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. қайд гардид ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи мамлакат хеле ташаккул ёфта аз ҷиҳати таъминоти моддию техникӣ, қудрату маҳорати ҳарбӣ ва интизоми ҳайати шахсӣ нисбат ба солҳои пешин фарқияти зиёде дорад. артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд ва барои ҳар ҷавонмард боиси ифтихор аст ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандию ҷавонмардии худро адо намояд. 150 нафар дар курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ таҳсил карданд. таҳсилро ба идмон расонидан имрӯз бошад шаҳоданомаи ронандагиро гирифтанд. дар ҷамоатҳои деҳот ва раисҳои ҷамоат ва сардорони мизои ҳарбӣ, намояндаҳои комиссарияти ҳарбӣ вохӯриҳо гузарондем. шаҳрвандонро бурда дар қисмҳои ҳарбӣ вохӯрӣ гузарондем. бо сарбозоне ки дар қисми ҳарбӣ хизмат доранд шароити хизмати ҳарбиро дидан дар хеле хуб мебошад. хизмат кардан ба ватан шараф аст, зеро ватан ва миллат ду рукни муқаддас аст ки бидуни онҳо ҳеҷ фард сари баланду ифтихори инсонӣ дошта наметавонад. бояд гуфт ки имрӯзҳо садҳо нафар фарзандони бо нангу номуси шаҳри Турсунзода дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ адои хизмати модар ватан менамоянд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Турсунзода барномаҳои рангинро пешниҳоди меҳмонону даъватшавандагон намуданд.
ҷавонони худшинос далеру шуҷои ноҳияи Шаҳринав низ имсол чун солҳои қаблӣ ихтиёран барои адои хизмат ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир шуда омодагии худро барои ҳимояи марзу буми кишвар мардонавор нишон доданд. маъракаи гусели навазгарон ба дар маркази ноҳияи Шаҳринав бо ташкили ҷамъомади тантанавӣ хотирмон сурат гирифт. масъулон таъкид доштанд ки имсол бо дурустбароҳ мондани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни ҷомеа вобаста ба ҷалби ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ натиҷаҳои назаррас ба даст оварда шуд. ин шаҳодати он аст ки ҷавонони баору номус далеру шуҷои кишвар ба хубӣ дарк кардаанд ки ҳимояи марзу буми кишвар хатти сарҳади давлатӣ ва таъмини амнияти давлат бар душти фарзандони худшинос вогузор гардидааст. бояд таъкид намуд ки солҳои охир маъракаи навдаватшудагон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон шукӯҳи тозаро касб менамояд. агар аз як тараф ҳисси баланди ватандӯстӣ ва анҷоми рисолати фарзандӣ дар назди ватан модар бошад, аз ҷониби дигар имконоту шароити муосири хизмат бешубҳа ба ин омил таъсиргузор аст. хушбахтона имрӯз кам нестанд ҷавонони далеру шуҷоъ ки бо хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ мераванд. навдаватшудагон зимни баромад хизмат ба модар ватанро қарзи шаҳрвандӣ дониста таъкид доштанд ки барои ҳимояи марзу буми кишвар ҷони худро дареғ надошта ғайурона адои хизмат менамоянд. чорабинии рӯзи даъватшаванда дар ноҳияи Деваштиз ва шаҳри Истарафшан дар сатҳи баланди сиёсӣ ташкил карда шуд. ҷавонон ихтиёран ба комиссарияти ҳарбӣ омода омодагии худро барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ва ҳимояи марзу буми аҷдодӣ изҳор намуданд. гузориши Мазбут Бобозода. ҷавонони хушбахти даврони соҳибистиқлолии ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд рӯзи даъватшавандаро дар хиёбони собиқадорони ҷангу меҳнат ки дар ҷои хушобу ҳаво ва зебои назарабои ин макони бииштосо ҷойгузин аст, бо меҳру садоқати бепоён аз ватану ватандорӣ ва миллату хештаншиносӣ истиқбол гирифтанд. наврасони ҷавонони хушбахт дар тан сару либоси идона ва дар дастон парчами давлати демократӣ соҳибихтиёр ва ягонаи Тоҷикистони ҳамеша сабз саф ҷиҳати гусели навазгарони ихтиёрӣ ба сафҳои қувваҳои мусаллаҳ шомил гардида ба хиёбон меомаданд. масъулини ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти нақшаи даъватро дар рӯзи нахустини ҷалби ҷавонони ғайюру бебоки ба сафҳои артиши миллӣ шомил гардида иҷро карда бо арзи сипосу эҳтиром бо сокинону навдаъватшудагон суҳбат ороста буданд. дар ҷамоати деҳоти ғазантарак ки наздик 14 000 нафар сокинонро дар 8 деҳаи ободу сарсабз муттаҳид гардондааст, аксарашонро ҷавонон ташкил медиҳанд. мактаби муқаддаси тарбия ва андохтани таҷрибаи рӯзгор маҳсуб ёфтани хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи мамлакатро ҷавонони ҷамоати деҳоти ғазантарак ба хубӣ дарк намуда бар ивази ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти олии мамлакат нисбати ҷавонон азм карданд ки ба таври ихтиёрӣ барои ҳимояи марзу буми кишвар омода бошанд. ватандӯстии ин ҷавонони қавипайкару дӯстдори миллат буд ки нақшаи давлати баҳорӣ ба сафҳои артиши миллиро ҷамоати деҳоти ғазантарак сарбаландона ба иҷро расонид. ҷамоати деҳоти ғазантарак аз 8 деҳа иборат буда аҳолии ҷамоати деҳоти ғазантарак 21 000 нафар мебошад. имрӯз тибқи дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Имомалии Раҳмон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳудуди ҷамоат дар рӯзи нахустин ҷавонписарони ихтиёрӣ баромаданд ки нақшаи даъват дар рӯзи аввал иҷро гардид. ба шарифи гусели навазгарон дар рӯзи нахустини даъватшаванда дар ин хиёбони зебои сабзқабо бо ширкати масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, мақомоти қудратӣ, сокинон ва волидайни сарбозони шуҷои ихтиёрӣ хизмати ватан модарро бар дӯш гирифта ҳамоиши хотирнишин доир шуд. таъкид гардид ки ватандорӣ як рукни ҳастии миллат ва неъмати бузургу бебаҳо аст. аз ин рӯ волотарин меъёри ин рукунҳои миллӣ расидан ба қадри ватан, миллат ва давлати соҳибистиқлолу ба ҷо овардани хизмати ватан модар ва ҳимояи марзу буми он аст. дар ҳамоиш ба ҷавонони хизмати ихтиёрӣ дар артиши миллиро бар дӯш гирифта тӯҳфаҳои арзишманди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия тақдим карда шуд. ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо хоҳиши худам баъди хатми донишгоҳ рафта истодам. имрӯзҳо бисёр ҷавонон мехоҳад ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кунад. зеро хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон қарзи ҳар як фарди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. анъанаи неки нонгазонро модарону хоҳарони деваштичӣ ба хотири хизмати софдилонаи сарбаландона дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳи дилбанду ҷоноҷони Тоҷикистон ва бозгашти солим ба ноҳия бо меҳру муҳаббат нисбати фарзандону пайвандони худ ба сомон расониданд. барномаи рангину пурмуҳтавои кормандони бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия
به چشمها نور و به دلها سرور بخشیده پسند همگان گردید. نوسکران شجاع دلیر اختیاری به خدمت وطن مادر آماده گردیده با برادران و خواهران، پدر و مادران و پیوندان خویش رقص و بازی کرده شادی و خرسندیشان را اظهار نمودند. جوانان بیباک و دلیر با امر وجدان و اختیاری به کمیساریات حربی شهر استراوشان حاضر گردیدند. در کمیساریات حربی شهر از صبح مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، طبیبان و کارمندان ساحه تندرستی، بخش‌های جوانان و معارف و سابقه‌داران ساحه کمیسیون با صلاحیت جهت جلب جوانان سالم و با اراده به صف‌های قوه‌های مسلح سازمان داده حمایتگران اختیاری مرز و بومی وطن صاحب استقلال و آزاد را از کمیسیه گذرانیدند. سپس همه در تن سر و لباس یگانه قدم زنان و سرودخوانان به خیابان نشان دولتی آمدند. به مناسبت روز دعوت شونده در این خیابان مقدس همایش متمتم دایر کرده شد. در روز نخستین دعوت شونده به 35 نفر جوانان کورس کوتاه مدت رایگان رانندگی درجه‌های B و S را با دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر استراوشان و وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان ختم کرده شهادتنامه‌های رانندگی تقدیم کرده شد. مورد به تاکید است که 115 نفر جوانان کورس‌های کوتاه مدت رایگان جمعیت اختیاری آموزش نقلیات را ختم کرده برای خدمت در صف‌های قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شامل گردیدند. در همایش متمتم به مسئولان جماعت دهات صبرستان، زرحلال، چارباغ، هیجانی و کمیته‌های محله‌های دورنمای دعوت بهارانه را سربلندانه به ثبوت رسانیده افتخارنامه‌ها و تحفه‌های خاطرمان تقدیم کرده شد. معرکه نامگزان جوانان سربلند و خوشحالی اختیاری خدمت وطن مادر را بر دوش گرفته خیلی خاطرمان و جذاب ادامه یافت. برنامه رنگین فرهنگی کارمندان بخش فرهنگ مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر که عبارت از شعر و سرودهای در ستایش تاجیکستان بیشتاسا، وطن باستانی تاجیکان، صداقت به پرزیدنت مملکت و ایام ناتکرار جوانی بودند، به شرکت کنندگان همایش و جوانان خیلی پسند آمد. مزبوط بابازاده از شهر استراوشان برای برنامه اخبار. برنامه اخبار رو ادامه می‌دهیم. امروز هیئت ایجادی و تکنیکی کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با آراستن خوان نوروزی و تشکیل برنامه مکمل فرهنگی نوروز جهانی رو با تنتنه بی‌اندازه جشن گرفتند. بزمگاه را هنرمندان ساختارهای کمیته با سرود و ترانه‌های دلاشوب شکوه دیگر بخشیدند. گزارش همکارانمان. بعد انعکاس پررأی چهاربینی‌های نوروزی در شهر و ناحیه‌های مملکت، کارمندان کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و ساختارهای آن این جشن اجدادی را که مقام بین‌المللی گرفته است امروز تجلیل نمودند. کارمندان دستگاه مرکزی کمیته، محرران و کارگردان‌ها و گروه‌های دیگر ایجادی و تکنیکی تلویزیونی و رادیویی کشور به هم آمده با آراستن خوان نوروزی تشکیل برنامه مکمل فرهنگی با رعایت عنصرهای ملی نوروز جهانی را با شکوه و شهامت خاصه و تنتنه بی‌اندازه جشن گرفتند. دسترخوان پر از ناز و نعمت اهل ایجاد کارمندان دستگاه مرکزی کمیته، تلویزیون تاجیکستان، تلویزیون موسیقی تاجیکستان شهنواز، رادیوی تاجیکستان و مرکز تکنیکی تلویزیون و رادیوی جمهوریوی اینچنین بایگانی از برکت روزگار، تنجی و آرامی و صلح و ثبات سرتاسری کشور سرچشمه می‌گیرد. در این روز شادی و خرسندی کل اشتراکداران را حد و کنار نبود. کارمندان هر یک تشکیلات و مؤسسه و دیگر ساختارهای کمیته در علاهیدگی گوشه نوروزی تشکیل نموده زنان و دختران با ببر نمودن لباسهای زیبای ملی از متاعهای اطلس و ادرس و چکن آماده شده بزمگاه را جلوه دیگر بخشیدند. صدای کرنه و سرنه و دایره و دیگر سازهای ملی که از هر طرف به گوش می رسید تنتنه نوروزی را باز هم خاطرمان گردانید. در این چهاربینی یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عاید به مسائل رشد اجتماعی و رابطه با جامعه عبدالجبار رحمانزاده، رئیس کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان نوردین سعید اشتراک نموده با هنر و مهارت کارمندان کمیته و ساختارهای آن علل خصوص به طرز آماده و پیشکش نمودن خوراک‌های ملی و رعایت سنت‌های خاص نوروزی و تشکیل برنامه مکمل فرهنگی بهای بلند دادند. واسطه‌های اخبار عامه در تشکل فرهنگ و مدنیت مردم، تشویق و ترغیب عنصرهای ملی و معرفی آن در عرصه بین‌المللی بسا نظر است. از این رو توجه به این ساحه مخصوص ظاهر گردیده بهر هوسمندی هیئت ایجادی و تکنیکی این دستگاه ایدئولوژی مملکت از جانب حکومت مملکت چاره‌های مشخص اندیشیده می شود. در این زمینه امروز چند نفر کارمندان این ساحه با عنوان اعلاچی کمیته تلویزیون و رادیو و اینچنین افتخارنامه و سپاسنامه‌ها قدردانی کرده شدند. بزمگاه را هنرمندان گروه‌های ایجادی
эҷодии консертии кумита бо суруду таронаҳои дилошоб ва рақсҳои ҷолиби диққат шукӯҳи дигар бахшиданд. дар маҷмӯъ наврӯзи байналмилалӣ аз ҷониби кормандони кумитаи телевизион ва радиову дигар сохторҳои он дар сатҳи баланди ташкилӣ ба роҳ монда шуда хотирмон таҷлил карда шуд. наврӯз ҳамчун ҷашни покизагиву озодагӣ ва аҳёшавии табиат дар байни мардумони кишварҳои ҳавзаи наврӯз дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. наврӯз ҳамчун ҷашни кӯҳантарини аҷдодӣ рамзи худшиносиву ифтихори миллӣ ва ваҳдату ҳамдилии мардум ба иди ҳамагон табдил ёфта дар саросари ҷумҳурӣ бо тантанаи хос ҷашн гирифта мешавад. мардуми тоҷик рӯзҳои истироҳат пеш аз ҷашни наврӯз ба ҳашар баромада кӯчаю хиёбонҳоро ороста мекарданд. навниҳолу гулбутаҳои зебо шинонида ба омадани баҳори нозанин иди сари сол ҷашни наврӯз тайёрӣ медиданд. наврӯзи байналмилалиро сокинони деҳоти тагоби ҷамъияти деҳоти деҳмалики ноҳияи варзоб бо риояи анъанаҳояш ҷашн гирифта истоданд. дар чорабинии наврӯзӣ шумораи зиёди сокинон ҷамъ омада ба рӯҳияи болида аз фарорасии наврӯзи оламафрӯз аз соли нави мелодӣ хурсандию шодӣ намуданд. дар арафаи иди наврӯз аҳли ҷамоат дар деҳаи тагоб мо наврӯзӣ барпо намудем. мо бо ҳамроҳии соҳибкорони ҳамин ҷамоати деҳоти деҳмалики ноҳияи варзоб аз деҳаи тагоб се иншооти варзишӣ сохта ба истифода додем. якта толори варзишӣ, якта меҳмонхона, се иншооти ҷашнӣ сохта ба истифода додем. ҷашни наврӯзи байналмилалиро сокинони деҳоти тагоби ҷамъияти деҳоти деҳмалики ноҳияи варзоб бо баргузории чорабиниҳои варзишӣ ва чорабинии фарҳангӣ баргузор намуданд. дар ин рӯз хони наврӯзӣ ки бо анвои гуногуни хӯрокворӣ, шириниву кулчақандҳои болаззат, маҳсулоти кишоварзӣ ва чун анъана ташкили 7 сину 7 шин густурда шуда буд, аз заҳмати софдилонаи сокинони ноҳия ва фаровонии маҳсулот дар мамлакат дарак медиҳад. муҳаммад мӯъминзода, мақсади мақсад, ахбор. чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи варзоб наврӯзи байналмилалӣ бо дастовардҳои арзандаи даврони соҳибистиқлолӣ, ифтитоҳи як зумра иншооти гуногунтаринот ва шодиву сурури сокинону меҳмонони он ҷашн гирифта шуд. дар ин рӯз саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ба номи Қурбон Сангинӣ фазои идона дошт. дар ин рӯз ба хотири сазовор таҷлил намудани 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ майдончаи парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ба номи Қурбон Сангинӣ ифтитоҳ ёфт ва он дар доираи сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат аз тарафи соҳибкорзани ватандӯсти ноҳия Зебунисо Сангинова дар кӯтоҳтарин фурсат бунёд гардид. тамоми шоирон нависандагон дар васли ватани худ, ноҳияи худ, деҳаи худ як суруд, як шеър, як чизе эҷод мекунанд. аз он ҷумла падари ман, падар Қурбонҷон Сангинӣ дар васли варзоби худашон, деҳаи худаки ғажнишон шеъре бо номи ғажнии маҳбуби ман навиштаанд. майдончаи мазкур барои баргузор намудани чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву маърифатӣ бисёр мувофиқ мебошад. ҳамзамон дар ин рӯз бо иштироки роҳбарияти ноҳияи Варзоб ва дигар меҳмонон бинои даромадгоҳ ва осорхонаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 2 ба номи Қурбон Сангинӣ ифтитоҳ ёфт. дар осорхона китобҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ёдгориҳои таърихӣ аз ҳудуди ноҳияи Варзоб ва деҳоти ғажне бозёфт шуда, аксу мусаввараҳои таърихӣ ва дигар олодҳои меҳнат ки таърихи гуногун доранд маҳфуз нигоҳ дошта мешаванд. дасти кӯмак дароз намудан ба шахсони дорои имконияти маҳдуд, ятимону маъюбон, оилаҳои камбизоат ва дигар шахсони эҳтиёҷманд солҳои охир дар байни мардум ба ҳукми анъана даромадааст ва дар арафа ва айёми иду ҷашнҳо дар ҳаққи чунин шахсон ғамхорӣ зоҳир мегардад. бо ин мақсад бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб, вакили ноҳия Дониёр Сангинов ва дигар шахсони саховатманд ба 10 оилаи ниёзманд кӯмаки якдафаина аз қабили орду равған расонида шуд. анҷом додани амалҳои ободонӣ дар арафаи ҳама иду айём, махсусан ҷашни Наврӯз, аз қадим хоси мардуми тамаддунофари тоҷик буд. ба хотири идома додани кору пайкори гузаштагон ва саҳм гузоштан дар боз ҳам сарсабзу хуррам гардонидани муҳити атроф, сокинони ҷамоат дар талу теппаҳо беш аз 400 бех дарахтони ҳамешасабз шинониданд. чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд мекунанд, мо бояд
зиракии сиёсиро аз даст надиҳем ва барои пешрафту инкишофи ҷомеаи имрӯзаи худ саҳми худро гузорем. мантиқу фалсафа ва моҳияти наврӯз аз донишу хират, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда дар тӯли таърих барои мардуми тоҷик ҳамчун омили ҳастисозу муттаҳидкунанда хизмат намудааст. дастурхони наврӯзии сокинони деҳоти мазкур бо ҳафтсину ҳафтчин оро ёфта гулдузиву дигар дастранҷи сокинон аз ҳунарманд буданашон шаҳодат медод. сокинони деҳаи ҳуснободи ҷамоати деҳоти чорякорони ноҳияи рӯдакӣ ҷашни наврӯзи ҳуҷастаро бо зеботарин расму русуми қадимаи миллӣ истиқбол намуданд. чорабинии идонаи сокинон дар фазои якдиливу чеҳраҳои шод дар базмгоҳи хоси наврӯзӣ доир гардид. ҳар гуна таомҳои қадима ба тарзи хоса ва риояи оинҳои пухтаву омода гардида нишон аз он аст ки насли ҷавон тавонистанд ҳунарҳои миллиро аз худ кунанд ва барои ояндагон ҳамчун мероси гаронбаҳои миллат бо нигоҳдориву гиромидошти хоса расонида тамонанд. унсурҳои неки гузаштагон бо паҳлӯҳои гуногун ки ифодакунандаи ҳаёти як миллати қадимаву тамаддунсоз аст дар базмгоҳи сокинони деҳаи ҳуснободи ҷамоати чорякорон дар ҳама гӯша ба чашм мерасид. эҳсос мегардад ки сокинон аз тариқи ин ҷашни аҷдодӣ ва тарзи истиқболи наврӯзу баҳори пурфайз ба хубӣ шиносанду идомадиҳандаи неъматҳои пурарзиш ва муқаддасоти миллиянд. пироҳани наврӯзӣ сарупои ҳар нафарро зинат бахшида накӯтарин анъанаҳои қадимаи аҷдодон дар шакли зинда инъикос карда шуд. наврӯз ҷашни зебоӣ ва давраи шукуфтанҳову рустанҳост. ниёгони мо ин асли наврӯзро дар ҳимати маъруфи худ пиндори нек, гуфтори нек ва рафтори нек возеҳу равшан ифода карданд. зеро паймону ростии инсонро ба ободкорӣ, созандагӣ ва пешрафт ҳидоят мекунад. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби санъаткорон таронаҳои дилнишин пешкаш гардид ки хурдукалон бо шукргузорӣ аз давлати соҳиби истиқлол рақсу хурсандӣ намуданд. манучери сулаймон, ҳафизуллои саъдулло, ахбор. мавзӯи дигар барои рушд бахшидани чорводорӣ ки яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ мебошад, дар баробари таҷрибаи пешқадам истифода аз технологияи муосир роҳу усулҳои хушдодкунии чорво низ муҳим арзёбӣ карда мешавад. хоҷакдорони ноҳияи темурмалики вилояти хатлон бо истифода аз таҷрибаи пешқадам чорводориро рушд бахшида дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти гуногуни соҳаи чорводорӣ саҳм мегузоранд. гузориши гулчеҳраи саттор. чорводорӣ яке аз самтҳои муҳиму сердаромади соҳаи кишоварзӣ ба шумор рафта нигоҳубин ва афзун намудани зотҳои хушсифати чорвои калону моли майда ба он мусоидат менамояд ки дар бозори истеъмолӣ маҳсулоти босифати чорво аз ҷумлаи гӯшту шир фаровону талаботи аҳолӣ бо ин навъи ғизо таъмин гардад. гарчанде ки тирамоҳу зимистони имсола хеле сард омада бошад ҳам хоҷагиҳои чорвопарварии ноҳияи темурмалик моли майдаро беталаф аз зимистон бароварда маъракаи наслгириро бо барор ҷамъбаст менамоянд. дар хоҷагии давлатии зотпарварии кангурт зиёда аз 6000 гӯсфанди маҳинпашми тоҷикӣ парвариш карда мешавад. дар маъракаи имсолаи наслгирӣ чорводорон тавонистанд аз 100 сар моли майда 93 сар бара ба даст доранд. дар ин ноҳия ду хоҷагии давлатии зотпарварӣ мавҷуд аст ки дар баробари чорвои калон аслан ба зиёд намудани гӯсфанди маҳинпашми тоҷикӣ машғуланд. дар хоҷагии мо то имрӯза 1178 сар ҳайвони калони шохдор зоти сарсафеди қазоқӣ парвариш карда мешавад. инчунин 6105 сар ҳайвони майдаи шохдори зоти маҳинпашми тоҷикӣ парвариш карда мешавад. назди кашару оғилхонаҳои хоҷагӣ накам 80 то 150 тонаи хошоки дурушт захира карда будем ки албатта зимистонро бо пуррагӣ метавонем гуфта ки баровардем. мувофиқи дурнамо дар хоҷагӣ то имрӯза 1441 сар насли бара гирифтем. то 10 апрел наслгирӣ дар хоҷагӣ давом дорад. ба 95 сарӣ ҳаракат мекунем ки барасонем. майдони заминҳои чарогоҳи ноҳия 64761 гектарро дар бар мегираду шумораи моли майда 103787 сарро ташкил медиҳад. ҳам дар хоҷагиҳои давлатии зотпарварии кангурт ва ҳам дар хоҷагии давлатии зотпарварии оличабулоқ аслан зоти гӯсфанди тоҷикӣ парвариш карда мешавад.
در ناحیه تیمورملک در همه بخش‌های خوجگیداری زیاده از 103731 سر چروی میده پرورش کرده می شود. در بخش جمعیتی و خوجگی دهقانی باشد 36731 سر مول میده پرورش یافته ایستاده است. خوجگیداران سال گذشته ذخیره کافی خوراک را برای زمستان گذرانی به راه مانده تا ماه می می توانند در حدود چراگاه‌های ناحیه مول میده را نگاهبین نموده بعداً به چراگاه‌های تابستانه موضع سریخوسار و وادی رشت ببرند. نه تنها در بخش جمعیتی امروزها در سکتور خصوصی نیز مول میده خیلی فراوان است. در خوجگی ما 1450 سرمش زایان موجود می باشد که امسال ما موافق نقشه از هر 100 سرمش 93 سری بهره به دست آوردیم که سرشمار عمومی نسل امسال گرفته همان 1348 سر را تشکیل می دهد. موافق معلومات آماری سال گذشته استحصال گوشت در ناحیه به 345.7 تن رسانیده شد. امسال خوجگیداران مقصد دارند که از دورنما زیاد نسل گرفته محصولناکی چاروا را خیلی بلند بردارند، زیرا شرایط اقلیمی ناحیه به رشد این ساحه حیاتاً مهم بسیار موافق است. 38 سال می شود که سرچوپان شده کار کرده آمده استیم. هر سال نقشه های دولتی را 100% ما اجرا میکنیم. با استفاده از تجربه پیشرفته و زحمت شبانه روزی خوجگیداران ناحیه توانستند دورنما را به زیاده از 102% رسانند که این تدبیر امکان میدهد که در برابر رشد ساحه نرخ این نوع محصولات نیز در بازارهای داخلی به تنظیم درآید. در شهر نوحیه‌های ولایت سوق با تأسیس و نوسازی فرم‌های چارواداری برقرار وارد نمودن ذات‌های سرمحصول چاروا استحصال شیر در همه شکل‌های خوجگیداری افزون می‌گردد. گزارش روزلی رحمان و دلشاد یوسفی. امتیازهای دولتی بر رشد ساحه‌های چارواداری، پرنده پروری و ماهی پروری پیشنهاد شده بر رشد این ساحه‌ها در ولایت سوق تکان جدی بخشیدند و زمینه به استحصال و تامین طلبات اهالی با گوشت و شیر، تخم و گوشت پرنده و گوشت پرهیزی ماهی میباشند. در سال 2020 در ولایت استحصال گوشت چاروا زیاد و در مجموع یک جایه با گوشت پرنده نسبت به 3 سال قبلی از 2 تا 4.5 مراتب افزوده است. در نتیجه واردات گوشت به ولایت از خارج کشور تا 50-60 مراتب کاهش یافته است. واقعاً امروز با دستگیری حکومت دولت جمهوری تاجیکستان مردم به ساحه چارواداری یک محبت زیاد دارد، زیرا که چارواداری یک واسطه برای زندگی خوب گذراندن به حد یک امکانات خوب دارد. تاکید پیشوای ملت در پیامشون واقعی است. در حقیقت چارواداری 2 برابر 3 برابر رشد یافته است در مملکت. امروز مردم ما به پرگی از گوشت و شیر محلی تامین شده ایستاده است. دوامی چند سال اخیر در شهر و ناحیه‌های ولایت 25 فرمه‌های چاروایی کلان تشکیل و برقرار کرده شدند و این فرمه‌ها پوره چاروایی سرمحصول ذاتی گوشتی و شیری چون سیاه‌الو، سیمنتالی، شویدی، گلشتینی وارد گردیدند. در این فرمه‌های چارواداری تمایل تکمیل ذاتی چاروا و افزایش سرشمار و محصولات شیری و گوشتی موجود است. در فرمه شیری و مولی افضل زرزمین ناحیه باباجان غفوروف سرشمار چاروای ذاتی سیمنتالی 3 مراتب زیاد کرده شده است. فرمه افضل زرزمین سال 2015 تأسیس یافته از دولت آلمان 124 سر مولی خشک‌ذاتی سیمنتالی وارد کرده بود. دوامی 5 سال اخیر سرشمار چاروا را 3 مراتبه افزون کردیم که به 455 سر رسید. برای باز هم زیاد کردن این نسل و پرثمر کردن برای ما اساساً بعضی خوراک چاروایی مستحکم لازم می باشد که سری وقت باید خوراک چاروا را ما ذخیره کرده برای زمستان گذرانی سال 2021-22 تیاری دیدن ما لازم می باشد. محصولناکی نسبتی سال 2020-21 3 ماه اول به علاقه ما 7% شیر استحصالش زیاد کردیم که این برای ما دستاوردی خیلی کلان می باشد. در کооپراتیو بابا مقصودی ناحیه باباجان غفوروف سرشمار و ذات ماده‌گاه‌های سیاه‌الو زیاد و تکمیل بخشیده می شوند. با اقدام صاحبکاری وطنی استاد سفر علیموف در موضع فاتح آباد ناحیه مسجد انشاءات موجوده نوسازی و کمپلکس چارواداری با پرورش ماده‌گاه، بقعه‌های ذاتی، چاروای میده، بوس‌های شیرده، اسب‌های ذات‌های تاجیکی و خارجی، شتر، شترمرغ با وجود آورده فرمه پرنده گوشت برویلری تأسیس یافته است. در دوام 1 سال فعالیت از ماده‌گاه‌های ذاتی نسل یکم گرفته سرشمار و نشاندهنده‌های استحصالی گوشت، شیر و وزن افزون‌کنی بلند می‌شوند. در شهر اسفره انشاءات فرمه چارواداری و سرشمار و پتانسیل ذات چاروای کلان سیاه‌الوی تاجیکی کооپراتیو کشاورزان نوگلیم پور را نگاه داشته
саршумор ба 425 сар расонда истеҳсоли шир афзун карда мешавад. дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳру ноҳияҳо фермаҳои хурду миёнаи чорвои калони шохдор таъсис ёфта истеҳсоли шир дар чорвои аҳолӣ зиёд аст. дар деҳоти шаҳру ноҳияҳои вилояти Сух корхонаҳои коргоҳҳои қабулу коркарди шир ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ таъсис ёфта фаъолият доранд ки иҷрои барномаҳои ба истеҳсолкунандагони шири чорво ва ба истеъмолгарон наздик кардани пешниҳоди анвои гуногуни маҳсулоти ширӣ мебошад. корхонаҳои Нури Сафар дар ноҳияи Масчо, Шири Зафаробод дар ноҳияи Зафаробод, Сапеда дар шаҳри Истарафшан, Афсали Сухт, Файзи Расул, Шоҳшир, Пешсаф, Порсои Хуҷанд, Шероз ва як қатор коргоҳҳои соҳибкорони маҳаллӣ дар шаҳри Хуҷанду ноҳияи Бобоҷонгафуров аз чунин корхонаҳои соҳа буда муваффақона фаъолият доранд дар афзун намудани коркарди шир, ҳаҷму номгӯи маҳсулоти ширӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти худӣ саҳмгузорӣ менамоянд. биноҳои ҳамаи ин корхонаҳои коргоҳҳо мутобиқ ба талаботу меъёрҳои стандартию санитарии гигиении қабулу коркарди шир сохта бо дастгоҳу таҷҳизот хатҳои технологии ҷаҳонӣ қабулу коркарди шир муҷаҳҳаз карда шудаанд. таъсису фаъолияти ин корхонаҳо дар коркарди шири фермаҳои чорводорӣ ва шири чорвои аҳолӣ нақши муҳим доранд. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Сух дар фермаҳои чорводорӣ ва дар аҳолӣ 365 000 сар моддагоҳ мавҷуд буда истеҳсоли шир дар як моҳ 25-30 000 тоннаро ташкил медиҳад. ҳамаи корхонаҳои навтаъсиси соҳа дорои мошинҳои махсуси интиқоли шир буда шири чорво аз фермаҳо ва аз аҳолӣ дар ҷои истеҳсол харидорӣ ва ба корхонаҳо интиқол дода мешаванд. яъне механизм усулу занҷираи истеҳсолкунанда корхонаи коркард ва бозори фурӯш ба вуҷуд омадааст. харидории шир аз ҷониби корхонаҳои коркард ба фермаҳои чорводорӣ ва аҳолӣ манфиат меоварад ва талафёбии маҳсулоти чорворо пешгирӣ менамояд. дар корхонаҳои коргоҳҳои коркарди шир зиёда аз 20 номгӯй ва беш аз 70 намуди маҳсулоти тайёри ширӣ истеҳсол карда мешаванд. шир, ҷурғот, кефир, кефири мевагӣ, қаймоқ, сметана, творог, фалла, равғани маска, чакка, айрон, сир, йогуртҳо, ширқиёмҳо аз маҳсулоти ширӣ мебошанд. дар баробари номгӯю намуд афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ширӣ, сифат ва стандарт аз афзалияту имкониятҳои корхонаҳои коркарди шир дар вилояти Сух мебошад. сифати маҳсулот ба якчанд омилу заминаҳо вобастаанд. ин пеш аз ҳама таъмини маҳсулоти табиӣ, шири чорво, технологияҳои пешрафта, мутахассисони соҳа ва риояи талаботу қоида дар коркарду истеҳсоли маҳсулот мебошанд. дар соли 2021 дар вилоят таъсиси 11 фермаи чорвои калони шохдор пешбинӣ гардида, фермаи калони чорводории хоҷагӣ ба номи Абдурrahim Ҷумаеви ноҳияи Бобоҷонгафуров аз навсозӣ ва 200 сар чорвои зотӣ ворид карда мешавад ва ҳамзамон бо мақсади афзун намудани ҳаҷми коркарди шир таъсиси корхонаҳои нави коркард амалӣ ва корхонаҳои мавҷуда васеъ карда мешаванд. Равзади Раҳмон, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Сухт, Ахбор. кишоварзони ҷамоати деҳоти эсанбои ноҳияи рӯдакӣ бо мақсади рӯёнидани ҳосили фаровон ва истифодаи мақсадноки замин ба кишти баҳорӣ аз ҷумла чигит оғоз бахшиданд. гузориши хабарнигорони идора дар ин хусус таҳия шудааст. хоҷагидорону замин истифодабарандагони ҷамоати деҳоти эсанбои ноҳияи рӯдакӣ дар баробари парвариши сабзавот ҳамзамон чигит низ кишт карда ҳосили қонеъкунанда ба даст хоҳанд овард. тибқи дурнамо соли равон дар 30 гектар замин бояд кишти чигит гузаронда шавад. хоҷагидорон то имрӯз дар 5 гектар замин чигит кишт кардаанд. кишоварзон тухмиҳои хушсифати ҳосилдеҳи ба иқлим мутобиқро кишт карда дар оянда ҳосили фаровонро интизоранд. ҳоло кишоварзон аз обу ҳавои мусоид ва техникаҳои соҳавӣ самаранок истифода бурда кишти баҳориро вусъат медиҳанд то ки дурнаморо саривақт иҷро намоянд. тибқи иттилоъ шумораи хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоати деҳоти эсанбой қариб 400 ададро ташкил дода ба онҳо бештар аз 3700 гектар замини корам аз ҷумла 1136 гектар обӣ ва 2645 гектар лалмӣ дода шудааст. хоҷагидорони ҷамоати деҳоти эсанбой дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ гардонида аз рӯзҳои мусоиди офтобӣ самаранок истифода бурда истоданд ва аз аввали моҳи апрел ба кишти пунбадона шурӯъ карданд ки дар давоми 2 рӯз аллакай дар майдони 5 гектар кишти пунбадона гузаронданд. айни ҳол мо дар майдони хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммадраҳим қарор дорем ки хоҷагии деҳқонӣ мазкур имсол дар майдони 1 гектар кишти картошка, 3 гектар пахта, 2 гектар юнушка ва 2 гектар ғалладона кишт намудааст.
деҳқонон дар асоси дурнамо то имрӯз дар 43 гектар замин картошка ва 12 гектар сабзавот кишт кардаанд. соли ҷорӣ дурнамои кишти сабзавот 150 гектарро ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ то имрӯз дар 2210 гектар замин кишти баҳорӣ, гандуму ҷав, лубиёгӣ, шолии барвақтӣ, картошка, сабзавот, офтобпараст ва ғайра кишт кардаанд. дар ҷамоати мазкур дар 106 гектар замин кишти такрорӣ гузаронда шудааст, ки 100% дурнаморо ташкил медиҳад. хоҷагидорон ҳар қитъа замини корами обӣ ва лалмии дар ихтиёрдоштаи худро мақсадноку оқилона истифода карда сабзавот, донагӣ ва дигар растаниҳои равғанидиҳандаро кишт кардаанд. бояд зикр намуд, ки дар сурати самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замин кишоварзон бо ба даст овардани ҳосили фаровон метавонанд оила ва ҳам бозори истеъмолиро бо ҳама намуди маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли ватанӣ таъмин намоянд. тибқи дурнамо кишоварзои ноҳияи Хуросон дар масоҳати 260 гектар картошка кишт намуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2 баробар бештар аст. иқдоми аҳли заҳмат дар заминаи дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо назардошти васеъ кардани масоҳати киш ва танзими арзиши маҳсулот дар бозори дохилӣ амалӣ карда мешавад. гузориши Абдурозиқ Азиз ва Зубайдуллои Қодир. бо назардошти таъмини фаровонии маҳсулоти ниёзи аввал дар бозорҳои дохилӣ ва поён фаровардани арзиши картошка, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон тасмим гирифтанд, ки якбора масоҳати кишти картошкаро то 2 баробар зиёд намоянд. танҳо дар тогзори тозатаъсиси назди хоҷагии деҳқонии Асадулло дар майдони 60 гектар 2 навъи картошкаи ватаниро парвариш карда истоданд, ки деҳқонон барои ҳосили фаровонаш интизори хуб доранд. дар шароити панҷ шудани бемории ҳамагир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кишоварзони мамлакат дастур доданд, ки омили асосӣ ва хунӣ кардани ниёзи аҳолӣ бо маводи озуқа ин кишту парвариши ҳар гуна зироати кишоварзӣ дониста мешавад. то 40% васеъ кардани масоҳати кишти картошка аз тадбирҳои роҳандозикардаи роҳбарияти хоҷагии мазкур дар самти татбиқи дастуру ҳидоятҳои ҳукумати мамлакат ва фаровон гардонидани маводи ғизоии сифатнок арҷобӣ мешавад. тибқи нақша дар майдони 260 гектар картошка пешбинӣ шудааст. мана мо чӣ тавре дидем дар хоҷагии биби узбакби, ки майдони масоҳати умумаш 150 гектар тогзорро ташкил медиҳад. дар байни қаторҳои тогзор дар майдони 60 гектар кишти картошка гузаронданд, ки айни ҳол нашу намои картошка бисёр хуб мебошад ва хоҷагидорон боварӣ доранд, ки аз ҳар 1 гектар аз 250 то 260 центнери картошка ҷамъоварӣ намоянд. ин заминҳо муддатҳои тӯлонӣ бекор хобида буданд. танҳо соли гузашта дар 150 гектари он тогзор бунёд карданд ва акнун дар қатори боғҳои ангур маҳсулоти сирталаботи картошка парвариш шуда истодааст. масъулини хоҷагии технологияи парвариши зироатро хуб риоя карда ҳавасмандии саҳмдоронро дар мадди аввал қарор доданд. тасмим гирифтем, ки то моҳи майи соли 2021 картошкамоно бо нархи арзон ба бозори дохилӣ ворид намуд. аз масчои кӯҳии картошкаи тухмии хушсифат ворид кардем. 90 нафар мардумро вобаста кардагӣ ҳастем. ба чобук ҳамин одаморо 30 сум 35 сум ҳар рӯз пулшона дода истод. дар ноҳияи Хуросон беш аз 90% заминҳо тавассути истгоҳҳои обрасонӣ обшор карда мешаванд. бо сами роҳбарияти хоҷагӣ истгоҳҳои обрасонӣ таъмиру тармим карда шуда ба мавсими нави обёрикунӣ омода карда мешаванд. дар заминҳои мавзеи ҳалқаҷар беш аз 1500 гектар мушкилоти нарасидани оби полезӣ вуҷуд дошт. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон бо кӯмаки хоҷагии деҳқонии Асадулло беш аз 160 метр қубурҳои калони фарсударо иваз карда масоҳати кишти зироатро васеъ ва обшор мегардонанд. барои фаъолияти мунтазими ҳарду истгоҳи обрасонӣ бо кӯмаки хоҷагӣ зеристгоҳи таъминоти барқ бо зеристгоҳи шиддатнокияш баланд иваз карда шуда ҳама майдонҳои кишту марғзорро обшор хоҳанд кард. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Хуросон 9615 гектар замини корами обиро бо об таъмин мекунад. аз он ҷумла 3656 гектар замини он ба воситаи пойгоҳҳои обкашии обёрӣ карда мешавад. дар ин мавзеъ мана ҳозир мо дар пикети 707 канали шохаи рост қарор дорем, ки дар инҷа дар ҳолати садамавӣ қарор дошт. қубурҳо мана қисман иваз карда шуда ва қисмани дигараш мана рӯзҳои наздик да оварда расонида мешавад.
باغ‌های ناحیه خراسان همه با تکنولوژی جدید بنیاد شده درختان میوه‌شان صادراتی پرورش کرده میشوند. سال دوم است که از باغ‌های سوپر اینتنسیوی حاصل فراوان میوه به دست میآید. با همین شیوه فعالیت کردن شهرت باغپروران ناحیه خراسان از قبل دیده بهتر و خوبتر می‌گردد. عبدالرزاق عزیز و عبیدالله قادر، ناحیه خراسان، اخبار. идомаи ахбор имрӯз дар муассисаи давлатии боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт ҷамъомади тантанавӣ ва барномаи калони фарҳангӣ ба муносибати ҷамъбасти озмуни шаҳрии гулҳо сайри гули лола дар шаҳри Душанбе доир гардид. Гузориши Бобокалон Аминзода. имрӯз бо қадам задан дар кӯчаҳои пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе аз фазои зебо ва кӯчаҳои гулпӯш ба кас ҳаловати хос мебахшад. ҷиҳати дар сатҳи баланд ташкил ва гузарондани озмуни шаҳрии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола дар пойтахти мамлакат аз ҷониби ниҳодҳои дахтор тадбирҳои муҳим амалӣ карда шудааст. имрӯз дар боғҳои фарҳанги фароғатӣ, гулгаштҳо ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе гулҳои лолаи ҳархела шинонда шудааст, ки ин ба ҳусни пойтахт зебогии нотакрор зам кардааст. озмуни шаҳри гулҳо таҳти унвони сайри гули лола соли сеюм аст, ки дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе таҷлил мегардаду сокинон онро бо тантана ҷашн мегиранд. хеле мебинем дар боғи фарҳангии Садриддин Айнӣ гулҳои зебо ҳама шароитҳо фарован гашта шудааст. бо ташаббуси раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ пойтахти азизамон боз ҳам шукуфон гашта истодааст. мо аз он мефахрем, ки ба боғҳои фарҳангӣ сайру гашти озод менамоем. тадбири мазкур имсол дар доираи эълон гардидани шаҳри Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2021 ҷашн гирифта шуд. бо баргузории як чорабинии тантанавӣ даври ҷамъбастӣ озмуни ҷумҳуриявии гулҳо сайри гули лола доир гардид. даври ҷамъбастии сайри гули лола дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Садриддин Айнии шаҳри Душанбе баргузор гардид. сокинон бо хушуву хушҳолӣ дар ин боду ҳавои мусоид дар ҳар тарафи боғ шерхониву хурсандӣ намуда аз ин ҷашни зебоӣ истиқбол намуданд. дар марҳилаи натиҷагирии озмун намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. зикр шуд, ки сайри гули лола аз санаҳои таърихии миллати тоҷик ба шумор рафта таърихшиносон ин оинро яке аз рукнҳои асосии ҷашни Наврӯз меҳисобанд ва эҳёи ин суннат аз ҷониби пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бешубҳа намунаи арзгузорӣ ба арзишҳои таърихию фарҳангии халқи тоҷик ба ҳисоб меравад. гуфта шуд, ки озмуни мазкур аз ду давр иборат буда даври якуми он дар сатҳи ноҳияҳои шаҳри Душанбе баргузор гардид. дар даври шаҳрии озмун аз тарафи гурӯҳи кории шаҳрӣ ҳамаи боғҳои фарҳангу фароғатӣ, гулгашт ва кӯчаву хиёбонҳои шаҳр мавриди омӯзиши амиқ қарор дода шуда дар рафти баҳогузорӣ, шумора ва намуди гулҳои шинониндашуда, интихоби композитсия ва дизайни ҷолиб, сифати корҳои иҷрогардида, ҳолати нашунамо, тозагӣ ва корҳои ободонӣ ба инобат гирифта шуданд. дар маросими ҷамъбастии даври шаҳрии озмуни гулҳо сайри гули лола ғолибону ҷоизадорон дар 4 номинатсия боғи беҳтарин, гулгашти беҳтарин, кӯча ё хиёбони беҳтарин ва гулпарвари беҳтарин муайян гардида бо тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе қадрдонӣ гардиданд. ба хотири фароғату истироҳати бошандагони пойтахт дастагули мусиқии иборат аз суруду тарона, савту навоҳои дилангези устодони санъат ва эҷодкорони ҷавон пешниҳоди иштирокчиёни озмун гардонида шуд. Бобокалон Аминзода, мақсади мақсад, ахбор. зебоию ҷазобият ва рангорангии гулҳои лолаи шукуфони боғҳои истироҳатию фарҳангии пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе қалби миллионҳо нафар сокинону меҳмонон ва сайёҳони хориҷиро тасхир кардааст. ин ҳама дар доираи амалисозии иқдомҳои бузурги ободонӣ, бунёдкорӣ ва сабзу хуррамгардонии роҳбарияти шаҳри Душанбе ба даст омадааст. Нуриддини Қурбон ва Маъруфи Абдулло гузориш медиҳанд. сайр кардан дар боғҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва кӯчаву хиёбонҳои пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар воқеъ ба рӯҳу равон ва завқи зебоипарастии инсон таъсири хуб мерасонад. дидани гулҳои сурху сафеди лолаи шукуфону мафтункунандаи қалбҳо ҳар бинандаро ба андеша водор месозад.
در دایره اقدام‌های بنیادکارانه رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در واقع امروزها دوشنبه به یکی از شهرهای پیشرفته، زیبا و رشد یابنده تبدیل یافته سال به سال به نتیجه‌های نظررس نائل گردیده است. دلیل این گفته‌ها سبز و خرم گرداندن پایتخت، شیناندن گل‌های موسمی و بسیار ساله که زینت بخش شهر دوشنبه گردیده‌اند به شمار می‌رود. در همه باغ‌های استراحتی و گلگشت و خیابان‌های شهر دوشنبه میلیون‌ها گل لاله شینانده شده فضای شهر را معطر ساخته‌اند. یکی از مکان‌های دلپسند و جای سیر و گشت ساکنان و مهمانان پایتخت باغی به نام نظام‌الدین علیشیر نوایی به شمار می‌رود. گل‌های لاله و بسیار ساله در این باغ با طرح و مود معاصر که خیلی جالب و دیدنی‌اند شینانده شده‌اند. امروز با مقصد تازه و آزاده کردن باغ نظام‌الدین علیشیر نوایی شهر دوشنبه، کارمندان دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در یکجایگی با کارمندان باغ مذکور به حشر برآمده علف‌های بیگانه اطراف گلها را تازه کردند. این اقدام پیشگرفته آنها قابل دستگیری بوده امکانیت فراهم می‌آورد که نشو و نمای گلها تامین گردد، زیرا زیبایی و سرسبزی گلها از نگاه بین سخت وابسته است. در دایره تشکیل کردن حشر همزمان بیخ گلها را نرم کرده تدبیرهای سبز و خرمگردانی را وسعت بخشیدند. باید گفت که پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه از جانب سازمان‌های بین‌المللی محیط زیست چون شهر سبز و خرم و از جهت اکولوژی تازه دنیا پذیرفته شده است. حالا در 4 ناحیه شهر دوشنبه اقدام‌های سبزکاری و تازه و آزاده نمودن گلگشت و خیابان‌ها در سطح ضروری به راه مانده شده است. نتیجه آمادگی‌ها و وسعت بخشیدن کارهای سازندگی و بنیادکاری و سبز و خرمگردانی بود که امروز باغ‌های فرهنگی فراغتی، گلگشت‌ها و کوچه و خیابان‌های شهر دوشنبه را گل‌های شکوفان احاطه کردند. هر نفری که امروز به شهر دوشنبه می‌آید با دیدن کوچه‌های تازه و آزاده گلزار با طبع بالیده برمیگردد. همه این اقدام‌های شایسته نشانه ذوق بلند زیبایی پرستی داشتن را نشان می‌دهد. ساکن پایتخت بودن افتخار و تازه و پاکیزه نگاه داشتن محل زیست مسئولیت شهروندی است. با نظر داشته این هر هفته روزهای استراحتی در پایتخت مملکت شهر دوشنبه اکسیه تازگی ساحل تشکیل کرده شده شماره زیادی کارمندان کسب و کار گوناگون، دانشجویان و استقامت کنندگان شهرک و محله ها به حشر میبرایند. این نوبت ساکنان کسب و کار گوناگون محله های عمر خیام ناحیه اسماعیل سامانی، چنار 1 و چنار 2 ناحیه شاه منصور پایتخت در اکسیه تازگی ساحل فعالانه اشتراک و سهمگذاری کردند. حشرچیان شفت راه‌ها و گلگشت‌ها نزد خانه‌های استقامتی را از پرتاب و علف‌های بیگانه تازه کرده در این سمت سهم خود را گذاشتند. در حدود ناحیه اسماعیل سامانی با جلب استقامت کنندگان و کارمندان کمونالی ناحیه اسماعیل سامانی اکسیه تازگی محل در محله عمر خیام ناحیه اسماعیل سامانی برگزار شده است. باید گفت که این مراتبه اول نیست که در شهر دوشنبه اکسیه تازگی ساحل تشکیل کرده شده محل زیست و محیط اطراف پاک کرده می شود. اکسیه تازگی ساحل جهت اجرای سریوقتی دستور و سپارش‌های رهبریت شهر دوشنبه از جانب ریاست حفظ محیط زیست پایتخت تشکیل کرده شده است. در واقع سهم گذاشتن در کارهای آبادانی، بهبود بخشیدن به تازگی محیط اطراف، قرض شهروندی هر شخصی به عار و ناموس محسوب می شود. نوریدین قربان، اهل دین کریم، معروف عبدالله برای برنامه اخبار. در شهر حصور و ناحیه شهر نو آزمون شهری سیر گلی لاله برگزار گردید. هدف از برگزاری آزمون احیای عنعنه‌های نیاگان در سمت احترام به زیبایی، آبادانی و خرمی محیط اطراف، بیدار نمودن محبت ساکنان شهر به گلپروری، حفظ میراث طبیعی و در این زمینه جلب سیاحان و رشد ساحه سیاحی در جمهوری تاجیکستان می باشد. گزارش همکارانمان. در شهر حصار فستیوال سیر گل لاله برگزار گردید. مورد ذکر است که فصل بهار زیبایی‌های خود را دارد و این جشن نیز از جمله جشن‌های بهاری ملت تاجیک است که گواه از زیبایی پرست بودن این ملت صاحب تمدن میباشد. در شهر حصار در دایره تدبیرهای سبز و خرمگردانی 50,000 گل لاله و 50,000 گل صدبرگ شینانده شده است که امروز شکفته و نمای زیبایی را به خود گرفتند. همچنین در کوچه و خیابان‌های شهر 2000 ارچه و درختان آرایشی و سایه افکن نیز شینانیده شده است. هدف از برگزاری این آزمون زیبایی پیش از همه بلند
бардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинӣ, бедор намудани завқи зебоипарастӣ дар зеҳни сокинони мамлакат, ободи зебо намудани ҳар як хона, кӯча, маҳалла, деҳа, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ буда ба истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст. Тазаккур дода шуд ки фестивали сайри гули лола имрӯз дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол танҳо ҷашн нест. Лола як рамзи зебоӣ ва ҳусну назокат аст ки дар атрофи он даҳҳо падидаҳои фарҳангии дигар арзӣ вуҷуд мекунанд. Дар маросими сайри гули лола аз таҷассуми даҳҳо ҳунари мардумӣ, пешниҳоди рангорангии либоси миллӣ, намоиши ороишоти рангину ҳунармандонаи дастони модари тоҷик, пешниҳоди мардум гардонида шуданд ки ҳар бинандаро мафтун намудаву ба ваҷд меоранд ва ин раванд дар тарбияи завқу рағбати насли наврас таъсиргузор хоҳад буд. дар ин чорабинӣ ба гулпарварон ва ташкилоту муассисаҳое ки дар ин самт саҳм гузоштаанд ифтихорнома тақдим карда шуд. ҳадаф аз баргузории озмун эҳёи анъанаҳои ниёгон дар самти эҳтиром ба зебоӣ, ободонӣ ва хуррамии муҳити атроф, бедор намудани муҳаббати сокинони шаҳр ва гулпарварӣ, ҳифзи мероси табиӣ ва дар ин замина ҷалби сайёҳону рушди соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бо баргузор намудани фестивали сайри гули лола дар ҷумҳурии Тоҷикистон сатҳи донишу маърифати зебоипарастӣ баланд бардошта шуда, дар зеҳни ҳар як сокини кишвар ободу зебо намудани ҳар як хона, кӯча, маҳалла, деҳа, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ бедор карда мешавад. имрӯз дар ноҳияи шаҳри нав даври ноҳиявии фестивали сайри гули лола ҷамъбаст гардид. гуфтанд ба маврид аст ки бо дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз суннатҳои бостонии тоҷикон иди сайри гули лола ки нишони постдории фарҳанги ободиву зебоипарастии мост эҳё гардид. ин ҳам бошад ҷиҳати анҷом додани корҳои ободониву созандагӣ ва кабудизоркунии муҳити атроф бахшида ба сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардидааст. таъкид карданд ба маврид аст ки сайри гули лола як рукни таърихии ҷашни наврӯзи оламафрӯз буда эҳёи суннати мазкур дар самти дӯстдоштани табиат ва зебоипарастии мардум нақши муассир дорад. ҳадафи асосии баргузории фестивали сайри гули лола ва озмуни ҷумҳуриявии гулҳо вусъат бахшидани ободонию сабзкорӣ дар шаҳру ноҳияҳо, деҳоту маҳаллаҳо ва инчунин ташвиқу тарғиби фарҳанги зебоипарастӣ дар байни аҳолӣ ба ҳисоб меравад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъотии ахбор. бароятон шаби хуш ва истироҳати бофароғатро таманно дорем.